фурудгоҳи байналмилалии пойтахти кишвар шаҳри Душанбе қабои идона дошт, чунки Лоиқ Раҷабов размовари 29-солаи тоҷик пас аз ҳунарнамоӣ дар даври ниҳоии мусобиқаи лигаи PFL ки субҳи 1 январ дар шаҳри Нью-Йорки Амрико баргузор гардид, ба ватан баргашт. беш аз 200 ҳаводорони ин ришта варзишгарон ва наздикону пайвандон ба истиқболи Лоиқ Раҷабов омаданд. Лоиқ дар доираи ҳамаи ташкилотҳо аз номи Тоҷикистон ва бо парчами кишвари азизамон ҳунарнамоӣ карда, ватани худро арзанда муаррифӣ кардааст. имрӯз дар ҳаёти ман яке аз рӯзҳои фарҳошшудани аст ки ба хотире ки ман зиёда аз 4 сол буд ки дар ватан набудам ва ин ҳам як рӯзи хурсандӣ аст ки ман ҳоло дар ватан қарор дорам. Албатта бо ин бародароре ки ман дар инҷа ростига ман хеле мунтазир набудам ки боз ҳам як бори дигар чӣ хел бигӯям ба як мотиватсия метиҳад ки мардуми мо чӣ қадар аз мо чиҳо интизоранд, чӣ хел моро дастгирӣ мекунанд. Албатта ин як рӯҳияи моро баланд мекунад. Албатта ман аз ҳамаи бародарое ки омаданд ва ҳастанд дар дигар ҷое ки моро чиз мекунанд, дастгирӣ мекунанд, миннатдории худро баён карданиам. Лоиқ Раҷабов то ин муддат бо тахаллуси панҷаи бабр 16 муҳориба баргузор намуда 13 пирӯзӣ, 2 шикаст ва 1 рақобатро мусовӣ намудааст. Лоиқ Раҷабов размовари 29-солаи тоҷик дар даври ниҳоии лигаи PFL ки ҷоизапулиаш $1 миллион ташкил медод, аз ҳарифи бразилии худ Натан Шулте шикаст хӯрд. Лоиқ ва Натан Шулте 5 даври 5 дақиқаӣ рақобат карданд ва аз натиҷаи умумии имтиёзҳо бо ҳисоби 44-48 Лоиқ мағлуб гардид. пас аз рақобат ҳамагон дар сомонаҳои иҷтимоӣ навистанд ки Лоиқ новобаста аз ин нокомӣ ту барои мардуми тоҷик қаҳрамонӣ.